таваҷҷӯҳ ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар ҷомеаи муосир бештар гардидааст, чаро ки воқеан нақши ин фанҳо дар рушди ҷомеаи кунунӣ хеле барҷаста аст. муҳимияти масъаларо ба инобат гирифта дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ аз 26 декабри соли 2019 солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илми маориф эълон карда шуд, ки мақсади меҳварии онро омӯзиши ин фанҳо пеш аз ҳама тайёр намудани мутахассисону кордону болаёқат ва ҷавобгӯ рақобатпазир дар бозори истеҳсолӣ мебошад. бовар аст, ки ҷавонони мо, наврасони мо аз ин ҳама имкониятҳо самаранок истифода мебаранд ва дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми арзишманд мегузоранд ва бо донишу ҷаҳонбинӣ ва забондонии худ Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам беҳтару хубтар муаррифӣ мекунанд. ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсеяи тафаккури техникии насли наврас, солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шуд. пешниҳод гардид, ки ҳамасола олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ, шаҳрӣ ва ноҳиявиро оид ба илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар ҳама зинаҳои таҳсилот баргузор намуда, ғолибони озмунҳо аз ҷониби вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо аз лиҳози моддиву маънавӣ қадрдонӣ ва ҳавасманд гардонида шаванд. аз рӯзи эълон шудани 20-солаи рушди фанҳои дақиқ ва риёзӣ, хонандагон бештар дигар хел назар мекунанд ба фанҳои дақиқ ва риёзӣ, чунки эълон доштани 20 соли рушди фанҳои табиии риёзӣ аз тарафи президенти маҳбубамон, пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод шуд. вақте ки сарвари мамлакат эълон мекунад чунин як ташаббусро, албатта ки хонандагон бештар таваҷҷӯҳи худро ба он бештар ба роҳ мемонанд. ин фанҳое мебошад, ки албатта ба пешрафти соҳаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии мамлакат наздик аст. мо кӯшиш мекунем, ки дар вақти таълим додани фани химия чӣ ба таври виртуалӣ ва чӣ ба таври видеоӣ, инчунин баъзе таҷрибаҳое, ки албатта онҳоро ба роҳ мондан мумкин аст, тарзи гузариши онҳоро мо мехоҳем, ки шавқу ҳаваси хонандагон ба ин фан бештар шавад. барои ҳамин мо чӣ гунае ки набошад корҳои лабораториро ба саҳми шогирдон мерасонем, албатта бо шароитҳои мавҷуд буда. дар марҳилаи кунунии пешрафти Тоҷикистон ба соҳаи илму маориф афзалияти аввалиндараҷа дода мешавад, зеро онҳо дар таҳкими пояҳои давлати демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ нақши калидӣ мебозанд. аксари барномаҳои давлатӣ имрӯз рӯ овардан ба омӯзиши фанҳои дақиқ, табиӣ, техникӣ ва риёзӣ. мақсади асосии ҳукумати ҷумҳур имрӯз дар он аст, ки дар баробари давлатҳои рӯ ба тараққӣ Тоҷикистони азизи мо ҳам низ ривоҷ ёбад ва тамоми шаҳрвандони ин мамлакати мо ба омӯзиши ин фанҳои дақиқ ва истифодаи технологияи замонавӣ рӯ оранд. муҳимияти қабули ин барнома дар он буд, ки аксари техникаҳои имрӯзаро аҳамиятият бисёртар такя мекунанд ба омӯзиши фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ. масалан аз ин ҷумла инҳо метавонад компютерҳо бошад, метавонад дилхоҳ асбобҳои ин ё он асбобҳои маишӣ истифодабарӣ бошад. барои омӯзиши ҳама инҳо базаи асосиро мегузорад, омӯзиши фанҳои дақиқ ё худ фани математикаро дар назар мегирем. масалан дар омӯзиши фанҳои физика, химия, биология, технологияи иттилоотӣ, нуҷум ва як қатор фанҳои таълимӣ ҳастанд, ки дар онҳо фани математика нақши калидӣ мебозад. гардун камаре зи умри фарсодаи мост, ҷайҳун асаре зи чашми полудаи мост. оре, дуруст фармудааст ҳаким Умари Хаём. месазад, ки дар ин домани гардуни гардон даме аз мушкилоти зиндагӣ барканор осуда нафас гирем, фароғат кунем. ин фароғат метавонад бо хондани асари бадеӣ, аз ёд намудани порчашеъре, бо тамошои табиати дилоро, бо шунидани навои дилошӯб ва дидани рақси мавзуне барои мо таъмин гардад.
инҷо коргардони барнома ҷамшед каримзода омадааст ки як рақси мавзунро дар ин қисмати барнома манзури мову шумо гардонад. Тамошо мекунем ва сипас мепайвандем ба идомаи барномаи Субҳи Тоҷикистон. риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ хеле ҳатмист. махсусан ин талабот ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ аҳамият ва зарурати бештар пайдо мекунад. чунки дар нақлиёти ҷамъиятӣ фосилаи иҷтимоӣ маҳдудтар аст, тангтар аст ва ягона воситае ки моро аз гирифторшавӣ ба бемории сироятии COVID-19 эмин медорад, ин доштани даҳонбанд аст. пас аз тамошои гузориш суҳбати фосилавӣ анҷом медиҳем бо табиб Ислом Исҳоқов аз муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии Истиқлолӣ
мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар хусуси хуруҷи бемориҳои мавсимӣ ва роҳҳои пешгирӣ аз онҳо. моро ҳамроҳ бошед. риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ масъулияти ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад, махсусан дар шароити паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19. андешидаи чораҳои эҳтиётӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии бемории COVID-19 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва риояи қоидаҳои беҳдошт аз тарафи шаҳрвандон боис гардид, ки дар марҳилаи якум шиддати сироятёбӣ аз ин вирус камтар гардад. аммо ин маънои онро надорад, ки мо фориғбол бошем. ҳоло ҳам эҳтиёткор будан ва риояи қоидаҳои беҳдошт ҳатмӣ талаб карда мешаванд. дар хуруҷи мавҷи дуюми ин беморӣ ҳарчанд аз ҷониби давлату ҳукумат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва дигар ниҳодҳои дахлдор ҷиҳати пешгирии ин беморӣ тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ карда мешаванд, аммо баъзе шаҳрвандон ҳангоми истифода аз нақлиёти ҷамъиятӣ қоидаҳои беҳдоштро риоя намекунанд, ки ин боиси нигаронии дигар аъзоёни ҷомеа мегардад. бо вуҷуди он ки аз ҷониби масъулини вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза аз субҳ тамоми воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ безарар гардонида мешаванд ва баъдан дар хидмати мардум қарор мегиранд, мутаассифона баъзе шаҳрвандон ин ҳама заҳматро нодида гирифта гигиенаи шахсиро риоя намекунанд ва эҳтимолияти гирифторшавии атрофиёнро ба ин беморӣ меафзоянд. шиддат гирифтани паҳншавии дубораи ин беморӣ моро ҳушдор медиҳад, ки саҳлангорӣ ва беаҳамиятӣ зоҳир накунем ва қоидаҳои гигиенаи шахсиро ба таври ҳатмӣ риоя намоем. ба ин манзур вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки ҳангоми савор шудан ва истифода бурдан аз нақлиёти ҷамъиятӣ ҳатман қоидаҳои беҳдоштро риоя намоянд, аз ҷумла пӯшидани даҳонбанд, шустани дастон бо собун ва дигар моеъҳои безараркунанда, ҳамроҳ гирифтани маҳлулҳои антисептикӣ, дастпоккунакҳои намдор, нигоҳ доштани фосилаи иҷтимоӣ ва умуман тозагии шахсиву ҷамъиятӣ аз ҷумлаи тадбирҳое мебошанд, ки гирифторшавии моро ба бемории коронавирус COVID-19 нигоҳ медоранд. беҳтарин роҳи ҳимоя аз бемории сироятии коронавирус COVID-19 риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ мебошад. чуноне ки гуфтем, инак суҳбате меорем бо табиб Ислом Исоқов аз муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии истиқлоли мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе. мегуфтед, ки дар фасли зимистон, ки ҳаво сард аст, бештар кадом бемориҳо хуруҷ мекунанд? бо сабаби сард гаштани ҳавои муҳит як гурӯҳи бемориҳо хуруҷ менамоянд, ки ин бемориҳои мавсимӣ ба монанди бемориҳои узвҳои нафас мебошанд. дар фасли тобистон ҳангоми гармии ҳаво агар бемориҳои дарунравӣ хуруҷ кунанд, дар фасли тирамоҳу зимистону баҳор ин бемориҳои шадиди узвҳои нафас хуруҷ мекунанд. барои пешгирӣ намудани ин гуна бемориҳо дар мадди аввал бояд либоси лозимиро ба тан кунанд. пӯшидани либоси мавсимӣ дар фасли зимистон инам яке аз рукунҳои пешгирии бемориҳои шадиди роҳҳои нафас мебошанд. инчунин ҳангоми кӯдакон ки ба мактабҳои таҳсил мераванд, бояд ки наҳори пагоҳирӯзӣ ё субҳона албатта риоя кунанд, дили гурсна ба мактаб нараванд ва инчунин нӯшидани нӯшокиҳои гарм тавсия дода мешавад ва истифода бурдани ниқобҳои яккаратаи тиббӣ албатта лозим аст. ба падарону модарон, ба омӯзгорон дар ин хусус чӣ маслиҳат медиҳед, чӣ тавсияҳо доред? манзилҳо ва утоқҳои корӣ ва синфхонаҳои мактабҳо бояд ки бо гармӣ муайян таъмин бошанд ва дар ин фаслҳо бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ки ба монанди бронхит, бронхиалит
сурати роҳҳои шадиди нафас ба монанди пневмония бисёртар ба назар мерасад, асосан дар байни кӯдакон. Аз ин лиҳоз бояд падару модарон дар давоми рӯз аз ҳоли кӯдакон хабардор бояд бошанд. Албатта онҳоро дар ҳавои сард ба сайру гашти тӯлонӣ бояд назорат кунанд, ки аз ин худдорӣ намоянд ва дар давоми рӯз як чанд маротиб хӯроки гарм истифода намоянд. Инчунин ҳавои хонаро дар давоми рӯз ақаллан 2 маротиб иваз намоянд, ки ҳамаи ин барои пешгирии бемориҳои шадиди роҳҳои нафас лозим аст. Истифода накардани субҳона ин на танҳо барои пайдошавии бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, балки ба пайдошавии бемориҳои узвҳои хозима низ сабаб шуда метавонанд. Аз ин лиҳоз бояд ки албатта хӯроки пагоҳирӯзиро истеъмол намоянд. Саломатӣ ин яке аз шартҳои асосӣ, ин истифода намудани хӯроки аз витаминҳо ғанӣ буда, хӯроки гарм, хӯроки гуногун, аз чарбу, аз бофтаҳои углеводҳо ва аз витаминҳо ғанӣ буда барои саломатӣ албатта аҳамияти калон дорад. Истифода намудани ғизои гарм дар фасли мисол ба замистону тирамоҳ, ин албатта барои саломатӣ аҳамияти калон дорад. Истифода накардан албатта оҳиста оҳиста ба бемориҳои гуногун, на балки бемориҳои узвҳои нафас, ба камхунӣ, ба дигар бемориҳо сабаб шуда метавонад. Истифода намудани ғизои солим, сайру гашт дар ҳавои тоза ва бо варзиш машғул будан, ин гарави саломатии инсон аст. Албатта аз ин чизҳо истифода кардан яке аз шартҳои асосӣ мебошад, ки барои пешгирии ҳама намуди бемориҳо зарур мебошад. ташаккури зиёд ва бинандагони гиромӣ ёдовар мешавем, ки дар ин қисмати барнома суҳбати фосилавӣ доштем бо Ислом Исҳоқов, табиб аз муассисаи давлатии маҷмӯаи тандурустии истиқлоли мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар хусуси хуруҷи бемориҳои мавсимӣ ва роҳҳои пешгирӣ аз онҳо. барномаи субҳи Тоҷикистон идома дорад. бинандагони азиз, имрӯз мо барои шумо дар бораи тарзи парвариш ва нигоҳубини гули бегония дар шароити хона маълумот медиҳем. сараввал мо аз гули бегония ки шакли худашро гум кард, бо ҳамин тарз қаламча мегирем. ин гулро мо метавонем дар тубакҳои махсус шинонем ва метавонем онро барои ороиши назди ҳавлӣ шинонем. ин гул гармиро дӯст медорад, бисёр обро талаб намекунад. барги ин гул бисёр нозук ҳаст, вақте ки нури офтоб баланд ҳаст, онро об намедиҳӣ. акнун мо қаламчаҳои худро ба тубак мегузаронем. ба тубак хафак пур мекунем. камтар қум, хок, камтар об нам мекунем. қаламчаҳои тайёрро мо ба тубак мешинонем.
боз об медиҳем. баъд дар як ҷои махсус мемонем. мобайни 20 рӯз қаламчаҳои мо реша пайдо мекунад, баъд мо метавонем онро ба як тубаки махсус гузаронем. агар нигоҳубини ин гулро мо хуб бароҳмонем, ҳамеша шукуфта меистад. рангҳои гуногун дорад. ҳар яке шумо метавонед мувофиқ ба завқи худ ранги ин гулро интихоб намоед.